дар нергоҳи барқи обии Роғун тамоми талошу кӯчиши коргарони техникию муҳандисӣ ба иҷрои саривақтии корҳои сохтмону васли таҷҳизот равона гардидааст, зеро онҳо дарк карданд ки бунёди ин кохи бузурги нур асоси пешрафти устувори Тоҷикистон мебошад. Дар ин шабу рӯзҳо новобаста аз сардии ҳаво корҳои сохтмонӣ дар нергоҳи барқи обии Роғун бо маром идома дошта, кор ягон лаҳза қатъ намегардад ва ҳар амали сохтмонӣ бо сифати баланд иҷро мешавад. Аз ҷумла дар нақби сохтмонии қабати чорум корҳо аз ҷониби ширкатҳои ватаниву хориҷӣ тибқи нақшаи пешбинишуда иҷро карда мешаванд ва айни замон дар ин минтақа хокбардориву мустаҳкамкунии деворҳо, корҳои бетониву конструктивӣ бо маром идома дорад. Имрӯзҳо сохтмончиён корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонии қисмати поёнии нақбро низ вусъат мебахшанд. Корҳои нақбганӣ бошад, тибқи нақша бо истифода аз техникаву механизмҳои замонавӣ пеш меравад. рафти корҳои бунёдӣ дар нақби обпартои рақами 3 низ назаррас арзёбӣ мешавад. Барои бунёди ин иншоот зиёда аз 35 000 тонна арматура масраф гардида, корҳои бетонхобонӣ бо назардошти девори ҳимоявии даромадгоҳи нақб зиёда аз 556 000 метри мукааб иҷро шудааст. васлу насби дарвозаҳои сегментии рақами 4, 3 ва 2 ба анҷом расида, корҳо дар дарвозаи сегментии рақами 1 идома дорад. дар баромадгоҳи нақби сохтмонии рақами 3 корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби ширкатҳои ватанию хориҷӣ дар ҳаҷми 2 225 498 метри мукааб иҷро карда шудааст. масоати умумии корҳои бетонхобонӣ 105 073 метри мураббаъ арзёбӣ мешавад. корҳои мустаҳкам намудани нишебиҳо, гузоштани анкерҳо низ идома дорад. ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда дар ин қитъаи сохтмон беш аз 100 000 метри мукаабро дар бар мегирад. дар толори мошинҳо ва бинои трансформаторҳо бошад, иҷрои корҳои сохтмону васлгарӣ, пармакунии чоҳҳо барои гузоштани анкерҳо идома дошта, сохтмончиён дар ин ду иншоот низ шабона рӯзи заҳмат мекашанд. дар баробари иҷрои корҳои сохтмонӣ насби ротор ва сатри агрегати рақами 5 дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. иттилоъ дода шуд ки ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда дар қисмати агрегати рақами 5 16 452 метри мукаабро ташкил медиҳад. айни замон корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар атрофи шахтаи генератор идома дорад. ҳалқаи поёнии дастгоҳи равонкунанда низ дар кратери агрегати рақами 5 васл карда шудааст. ҳамзамон дар майдончаи муваққатии толори мошинҳо васли болопӯши турбина ва дарвозаи ҳалқавӣ, вал ва чархаи корӣ ба анҷом расида ба кратери гидроагрегати рақами 5 интиқол дода шуд. дар ин ҷо корҳои оҳанобетонӣ дар мавзеи агрегати 5 то сатҳи 974 пурра ба анҷом расиданд ва як девори бетонии охирон ки дар қисмати токопроводи агрегати 5 мавҷуд аст, бояд ки бетон дар ин рӯз наздик ба охир мерасад. бо ҳамин корҳои оҳанобетонӣ дар мавзеи агрегати 5 анҷом меёбад. ҳозир тармими сатҳи бетони дохили шахтаи агрегати 5 барои омодагӣ ба васли ротор ва статри агрегат идома доранд. айни замон дар майдончаи муваққатии толори мошинҳо ҷамъкунӣ, корҳои кафширкунӣ ва арматурбандии атрофи зонуқубури ҷабандаи гидротурбинаи рақами 4 ба анҷом расида дар кратер гузошта шудааст. имрӯзҳо дар кратер ва атрофи зонуқубур бошад, корҳои арматурбандиву бетонхобонӣ бо сатҳу сифати баланд идома дорад. ба гуфти масъулони сохтмон, танҳо дар ҳамин қитъа 230 метри мукааб бетон истифода шудааст. корҳои нақбганӣ ва анкергузорӣ дар қисмати агрегати рақами 4 пурра ба авохир расида, корҳои бетонхобонӣ ва арматурбандӣ давом дорад. дар қисмати агрегатҳои рақами 3, 2 ва 1 низ нақбганӣ тибқи нақша пеш меравад ва сифати корҳо пайваста зери назорат қарор дорад. дар мавзеи агрегати 4 низ иҷроиши корҳо бо суръат идома доранд. айни ҳол корҳои оҳанобетонӣ дар зинапояи агрегати 4 иҷро шуда истодаанд. ҳамчунин мо зонуи агрегати 4 бетонгирии атрофи он пурра ба анҷом расид. аз ин баъд конуси агрегати 4 низ насб гардида, ҳозир корҳои оҳанобетонӣ ва арматурбандии атрофи он идома дорад. дар ин мавзеъ баъди васли қисмати дуюми конус корҳои оҳанобетонӣ ки ҳаҷми калонро дар бар мегиранд, пурра бояд ки то ба кор андохтани агрегати 5 ин корҳои оҳанобетонӣ дар агрегати 4 низ бояд ки анҷом ёбад.
бунёду барқарорсозии ин иншооти муҳиму стратегӣ ки таҳти назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад барои таъмини зиндагии сазовори наслҳои имрӯзу оянда хизмат менамояд. Он барои рушди иқтисодиёт ва дар маҷмӯъ барои пешрафти тамоми соҳаҳои хуҷаги халқи мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад.